Ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Имрӯз 6 ноябри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 108 сомонӣ. Подписчикои Сауду ТЖ ва мухлисои бачаи ачкидор дига созен тинҷен. Дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшии ҳастаи хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардем бардруи азиз. Ҳозир барои шуморо ҳамаша нархошона гап мезанем. Фақат шумо дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен. Аҳими канал ягон рӯз мошинаи хонаҳаи квартира як мисол дар насибтон боша ягон рӯз мехаринда бадруи азиз. Ана дар канал подписатсия кунен, ки ма видеои нав кардам, телефони шумодан меравад. Суни азиз, подписатсия, лайка фаромӯш накунен. Шерои нар, ана ака ҳама каса то охири видеоро тамошо мекунем. Рафтем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید ها اتهامات اینا کارو ببینید برادرها اینا همه بارو جمع میکنن اینا هم برادرها و همه ایتفای کار مون اینا با گراژی تاچکا داشتن نیستید. سلام علیکم ساده بچه‌ها. اینا تازه ایدرونی کار ما با شما برنامه گرفتیم برادرها را کار کردن سر بهم باشه لبای بچه‌ها لبای اینا سلام علیکم اینا برادرای تاجیکی من السلام علیکم باشید زندگی کار خوب زندگی کار خوب زنده باشید سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند ما کارو میکنند. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. این برادرها را خموشانه میمونم تنها شما زنگ زدم. سربلند خانم بود باشه. این برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما است. اینا تمام این چیره بور میکنن روی میکنن تمام. бардруи азиз, акмон абора сар мекунем, бо диққат гӯш кунен. хонаҳои арзон гарани бисёрай. то охири видеоро тамошо кунен. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор, шаҳраки шарора, кӯчаи абдураҳмони ҷомӣ. 6 сотиқ заминай, 5 дар хонаи фасонех шурӯъ кардагӣ. ремонтш бардруи азиз, монтажш кардагиай, шкатурш кардагиай, обсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%ай, ошхона баня ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкамай бардруи азиз, мисол дарвозарам часпондагӣ, мактаб, саддиқ, балниса, магазин наздикай. нархи хонара 580 000 сомонӣ мега бардруи азиз, срош нафурӯхта мешавад. 580 000 сомонӣ алиша мешавад ба секомната квартира дар шаҳри душанбе болои суметан. марҳамат бардруи азиз, шумо метавонед ки хонаи фасони хушрӯъаи шаҳри ҳисор, шаҳраки шарора ана 580 000 сомонӣ бихарен ва секомната квартираи шаҳри душанбе боша болои суметан. номери телефони шастаи барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. бардруи азиз, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза як мерседес гап мезанем бардруи азиз. мерседесай неки нархиш нархи опел гуфтесай. и якада срочни пул дар кор будай, бо диққат гӯш кунен. мерседес зайчик соли баромадаш 1997 солай. сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекуна. объём моториш ди объёмнияй. фаҳмидане бардруи азиз, моториш ди объёмни будай, коробкаш механика. 5 моҳи дига ҳуҷҷат доштаи, балонош 70%, хадавоиш тинҷай суни азиз, 4 дар электропакет, краска нав, мақсад краска умуман кор надора, коробка моториш 100% мега. коробкаш 100%, моториш 100% бардруи азиз. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархи мошина чхеле ки гуфтем нархи опел. нархиш 48 000 сомонӣ. касе харидор бошем бардруи азиз, бо арзон мешава. номери телефонаш ҳаст бардруи азиз, дар ин рақамҳо ватсап ам дора. занг бизанем, мегӯян ки номерои канали Сауду ТЖ бачаи ачкидор гирифтам, ба шумо арзон мекуна. марҳамат, тамошо кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. тамошо кардан гирем бардруи азиз, ман яда сухан мекунам. агар шумо мисол ягон реклама дошта бошед, номерои ман дар якум комментария нигоҳ кунед, номерои ман ҳастай. ва бардруи азиз, касе ки тамошо кардесен, ай ҳамат хоҳиш мекунам як дона лайки бепала биҷиқен. ҳамин видеоро 10 нафар да поделиться кунен, группҳои ана мисол WhatsApp да имо да ҳама ҷода поделиться кунен. суни азиз, марҳамат, занг бизанед, мерседеси арзона бихарен.
او روز یک подписчик میگه که اکای سوداتجی در همین یوتیوب فقط خانه‌های ارزان خودت میمونی. رحمت میگه. سلامت باشین بردوی عزیز. مرحمت یک حوالی فروشی را گوش کنین. подписаться کنین در کانال. حوالی فروشی قرار دارد در ناحیه فرخور، جماعت وطن، دهه کوهدامن. 9 сотиқ заминаи якта амборхонаи 18 ба 3 дора. Ов свич мега ҳастай ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. Гирди ҳавлии се тарафш маҳкам кардагии дӯстони азиз, мактаб, магазин, балниса, масҷид наздикай. Нархи ҳавлии фурӯширо 55000 сомонӣ мега. Ина бардуи азиз пул мешид ҳози худам мехаридамашда. 55000 сомон бардуи азиз ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор. Марҳамат, занг бизанен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. баъд як мошини дига баъд квартираҳои бепул да мегзарем. дӯстони азиз, Toyota Corolla афғонӣ соли баромадаш 2006, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекунад. Абъём мотораш 1.8 литраи коробкаш автомат. дӯстони азиз, 4 баллони 90% замистона дорад, 4 баллони ледни дорад, 3 моҳи дига ҳуҷҷат дӯстони азиз дар ҳолати хуб қарор дорад. бардуи азиз мошин қарор дорад дар ноҳияи Лахшт, пешина Ҷиргатол. нархи мошина 6000 сомонӣ мега муомила дора. ва бардуи азиз варианти Алиширам дора мега ба ягон Мерседес. марҳамат бардуи азиз, чихеле ки гуфтем мошин дар ноҳияи Лахшт қарор дора, нархи мошина 6000 сомон, ягон Мерседес боша Алиша мекардай. маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунен. Я падаи шаҳри Душанбе квартира дар Корай. Бо диққат гӯш кунем. Мисол ки ҷо дар Корайша, ай шаҳри Душанбе, тарафи Сирк, Саховат, Мардон, Гипразен квартира дар Корайша то 350-400 сомонира боша мехара. агар мисол доми новостройка коробка ҳам боша, мешавад гуфтагия 60 квадрат боша, мақсад квадратчи калон боша. дӯстони азиз, то ҳамин нарха мехара. маълумотша дар бар экран нависагим. касе ки дошта бошен, срочно ҳамин пада занг бизанен. хеле хона чансма квартира дар Корай бардуи азиз комментарияда бинависен. ана гуфти ҳами гапо ки бай. ана бардуи азиз мошини фурӯшии Toyota Vitz Япония солаш 2007, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.1. баъдай ҳами электромобил дим камрасход ҳами айда, мотораш 1.1. бари заправка қати бигзар, мумкин баки мошинат пир шава. коробкаш автомат бардуи азиз, баллонош 80%, хадавоиш зурай 4 дар электропакет, чихолои нав задагии дӯстони азиз. мошин хулоса беҳтарин ҳисобиш мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошина 56000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 56000 сомонӣ. касе харидор бошем бардуи азиз, ягон сум арзон мекунам гуфтак. марҳамат бардуи азиз, номрои телефонаш кор мекунад. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. мошинчаи экономиш низур будаине ки ана ки бачаё ча мегзарем ба яди квартираи арзони дига. марҳамат гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 56 метри квадратияй. доми новостройка квартира бардуи азиз нав ремонт кардагиан. чихеле ки дар сурат дидесен. соҳиби квартира маълумот додагия ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад. ремонташ нав дӯстони азиз, мақсад ремонти фасон кардагӣ будаине ки шароитош мега 100%. бардуи азиз, омадем нархиш 230000 сомонӣ мега. 230000 сомонӣ. касе бардуи азиз харидорай числаи видеора нигоҳ куна, барвақттар боша, занг бизанен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. این کانال ما ساخته شده فقط برای ماشین های ارزان، خانه های ارزان، کوارتیره های ارزان. برای آن برداری عزیز و وقت شما را نمیگیره، подписаться را بجکن، زنگوله را بالاگی دمونین. دوستان عزیز، آن کوارتیره دیسین قرار دارد در شهر نورک، کوچه سفرعلی نیازوف. کوچه سفرعلی نیازوف گفتگی یک خانگاه کوارتیره در 2 اتاج قرار دارد، 37 کوادرات. دوستان عزیز، دومیم سال پیشینه
квартира нао ремонт кардагиай. соҳиби квартира гуфтагиай ки хона дар ҳолати хуб қарор дора. дар шаҳри норак дӯстони азиз гуфтагиай нархи квартира 215 000 сомонӣ. касе харидори аниқ бошем бадруи азиз, ана бо арзон мекуна. фақат харидорои аниқ занг бизанен. числаи видеора нигоҳ кунем, барвақттар боша, занг бизанен ша. ханам хеле бачаюча, ана апашко, кадом мошин, кадом хона, кадом квартира маъқул шид ку комментарияда бинависен. агар маъқул нашида боша бигӯ ки ака мисол ягон хонат маъқул нашид. хай бинависен ягон ҷой мисол чиш нест бадруи азиз, мисол аз куҷо хонатон дар кора бинависен, то чанд сума дар кора бинависен комментария ҳами видеода. ма комментариётона мехонам, мисол мебинам ку аз куҷо хона гуфтесен, насиб бошад дар видеои дигари, видеои навбатида арзоноша мисол аз куҷое ки мегӯен ҳамҷо рекламатон мекунам. ва бардуи азиз, раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки комментария мисол дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен. ва бардуи азиз, то охири видеора тамошо кардагӣ бошен, рақами 5 бинависен, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. ва видеои додарак камунем шароитотон боша, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунен. то видеоҳои оянда худованд нигаҳбонтон боша. хаяка. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почаш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. дига илоҷиш наштида дидан ки мисол почаш сиёҳ шида, почаш аз зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешавад. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешавад. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.